дар асоси низомномаи тасдиқ намудаи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти ҳиҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Хуросон бахшида ба 32-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ки ҳамасона 23 феврал таҷлил карда мешавад, дар байни хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимии ноҳия мусобиқаҳои ҳарбии варзишӣ ватанпарвар роҳандозӣ гардидааст. даври ҷамъбастии мусобиқаи мазкур дар варзишгоҳи марказии ноҳия бо иштироки васеъи хонандагони муассисаҳои таълимӣ гузаронида шуд. иштирокдорони мусобиқа аз рӯи 6 шарти пешниҳодшуда саф оростан дар ду радиф: дастхобонӣ, гилбардорӣ, бандкашӣ, dastavî, расми беҳтарин дар мавзӯи артиши миллӣ, гузаштани низомии дастаҳо аз назди минбар баромад намуда, маҳорату қобилият ва донишу нерӯи худро мавриди имтиҳон қарор доданд. имрӯз тибқи нақшаи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон бо бахши кор бо ҷавонон варзиши ноҳияи Хуросон ва якҷоягӣ бо шӯъбаи маорифи ноҳияи Хуросон озмуни ватанпарвар баргузор гашта истодааст. ҳар сол ин озмун байни хонандагони муассисаҳои ноҳияи Хуросон баргузор мегузарад. дар озмуни ватанпарвар аз мусобиқаҳои варзишӣ, дастхобонӣ, бандкашак, гирбардорӣ баргузор карда мешавад. ҳар сол дар озмуни ватанпарвар беҳтаринҳоро муайян карда ба даври вилоятӣ сафарбар мекунем. чунин аз ҷароёни баргузории мусобиқа ба мушоҳида расид, аъзои дастаҳо ба ин чорабинӣ бо омодагии хуб ҳозир гаштанд. зимни иҷрои шартҳои пешбинишуда дар чеҳраи иштирокдорони чорабинӣ самимият, садоқат ба ватан ва ифтихор аз соҳибдавлатӣ баръало эҳсос мегардид. саф оростан дар ду радиф, нерӯсанҷӣ дар шарти дастхобонӣ, гилбардориву бандкашӣ dastavî ва пешниҳоди расмҳои беҳтарин дар мавзӯи артиши миллӣ бо салиқаи баланд иҷро гардида, ҳамчунин яке аз шартҳои ҷолиби мусобиқа гузашти низомии дастаҳо аз назди минбар аз ҷониби аъзои дастаҳо бо самимияти хос ва муҳаббат ба ватан иҷро карда шуд. дар озмуни ватанпарвар дар дари ноҳияӣ мо ғолиб шудем ва ба дари вилоятӣ рохат ёфтем. мо кӯшиш мекунем ки дар дари вилоятӣ сазовор ҷо гирифта ба дари ҷумҳуриявӣ рохат гирем ва ман дар оянда ба халқи худ ва сарои ҷумҳурӣ ваъда медиҳам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда ба халқи худ, ватани худ, сарои ҷумҳурӣ содиқона хизмат мекунам ва қасам мехӯрам ки то нафаси охирон ба ватани худ, ба халқи худ хизмат мекунам. мавриди зикр аст ки маҳз баргузор намудани чунин чорабиниҳои ҳарбӣ ва тандурустӣ дар замири насли наврасу ҷавон меҳру муҳаббатро ба ватан модар афзун мекунад ва аз ҷониби дигар онҳо дар бораи қувваҳои мусаллаҳ ва вазифаҳои ин нерӯи боэътимод маълумоти бештар пайдо намуда, ҳамзамон бо қадамзании низомӣ ва дигар қоидаҳои сарбозиро жарфтар аз худ мекунанд.